ҳимояи ватан ва таъмини амнияту тартиботи дохилӣ аз вазифаи муқаддас ба ҳисоб рафта, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот дар ин самт масъулияти бузургро бар дӯш доранд. бо инобати талошу заҳматҳояшон дар ин ҷода, кору фаъолияти онҳо дар ин роҳи пуршараф аз тарафи давлату ҳукумат, алалхусус аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаҷониба қадр карда мешавад ва дар самти ҳалли мушкилоти иҷтимоии онҳо тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ мегардад. дар идомаи ин қабил тадбирандешиҳо ба кормандони дастаи таъиноти махсуси милитсияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо қароргоҳ дар шаҳри Кӯлоб кӯмаки якдафаина расонида шуд. кӯмакҳо аз маводи ниёзи аввалия иборат буда, аз он 200 нафар кормандони соҳа баҳраманд гардиданд. кӯмакҳоро ба кормандон, соҳибкор ва роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил Маҳмудҷон Муродов аз номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас кард. мо кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ин дастгирие ки аз ҷониби пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ барои кормандони воҳидҳои таъиноти махсус иқдоми неке гирифтааст, доимо қадрдонӣ мекунем. ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ гуфтаниам ки барои ҳифзи ватани худ нигоҳ доштани тартиботи ҷамъиятӣ софдилона корро пеш мебарам. зимни суҳбат бо ин ҳомиёни роҳи суботу оромӣ, соҳибкор ва роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил Маҳмудҷон Муродов таъкид дошт ки кору фаъолияти ибратбахши кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот дар ҳимояи манфиатҳои миллӣ ва таъмини зиндагии орому осоиштаи сокинони мамлакат хеле бузург мебошад. ин аст ки кору заҳмати онҳо дар навбати худ аз тарафи давлату ҳукумат пайваста ҷонибдорӣ ёфта, дар самти ҳалли мушкилоти иҷтимоии онҳо тадбирҳои муассир роҳандозӣ мегардад ва соласол онҳо ҳарчи бештар аз ин таваҷҷӯҳу дастгириҳо баҳраманд мешаванд. аз ҷониби дигар ҳоло роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат дар симои ин кормандон фарзандони содиқу сарсупурдаи миллат ба ватанро мебинад. бо инобати ин бо итминон метавон гуфт ки ҳеҷ гуна қувваи хилофкор наметавонад рӯҳу тавон ва иродаи мустаҳками онҳоро дар иҷрои ин вазифаи муқаддасашон шикаста бошад. дар ҷараёни суҳбат бо кормандони дастаи таъиноти махсуси милитсия бо қароргоҳ дар шаҳри Кӯлоб ва дастрас намудани кӯмак ба онҳо бори дигар изҳори итминон карда шуд ки онҳо масъулияти бар дӯш доштаашонро баҳри ҳифзи марзу бум, амнияти шаҳрвандон ва якпорчагии ватани азизамон дар оянда ҳам бо сарбаландӣ иҷро менамоянд ва ин қабил кӯмакҳо дар нисбати онҳо оянда низ идома дода мешавад. ҳамчун амали хайру савоб ва бо нишони пуштибонии амиқ аз сиёсати иҷтимоии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар ҳошияи тадбирандешиҳои раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе ва соҳибкори ватанӣ Маҳмудҷон Муродов ба 76 оилаи хизматчиёни қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон низ кӯмак намуд. дар маросими дастрас намудани кӯмакҳо инчунин роҳбарияти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок дошта, дастрас шудани ин кӯмакҳоро самараи қадрдонӣ ва таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат нисбат ба хизматчиёни ҳарбӣ арзёбӣ кард. номбурда таъкид дошт ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ аз ҷониби сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таъмини зиндагии шоиста ва шароити созгори хизмат барои хизматчиён, афсарони артиши миллӣ ва сохторҳои ҳифзи ҳуқуқу тартибот шароитҳои муосири кору зиндагӣ фароҳам оварда мешавад. дар ин баробар аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст низ дар арафаи иду ҷашнҳо ба оилаҳои хизматчиёни ҳарбӣ кӯмакҳо расонида мешавад. дастрас шудани кӯмак аз тарафи соҳибкор Маҳмудҷон Муродов ба оилаҳои хизматчиёни қушунҳои сарҳадӣ Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам исботи ин гуфтаҳо ва намунаи ибрату шоистаи пайравӣ ба дигар соҳибкорону афроди доро маҳсуб мешавад.